салом мухлисони беҳтарин дастаи дунё. Харчи Ccылкаи якум дар мавсими 2020-21 низ гузашт ки бо боварӣ ва ёрдами довар Реал ғолиб баромад. Баъди ҳамаи ҳодисаҳое ки дар майдон рух дод, баъди бозӣ ҷанҷол сар шуд. Сабаби асосии ин ҷанҷол довар, вар ва боз довар ки ҳамовақт аз пушти Реал буд. Дар ин бора рӯи рост баъди бозӣ Роналд Куман ва Месси ҳарф заданд. Аз ин интервю бармеояд ки тренер ва капитани Барселона аз довар тамоман розӣ набуданд. Имрӯз мехоҳам барои шумо интервюи Роналд Куман, Лионел Месси ва ҳамчунин Зейниддин Зиданро нишон диҳам. Аммо пеш аз сар кардан мехоҳам хотиррасон кунам ки сарпарасти видеои мо ширкати 1xbet мебошад. Дар он ҷо ҳамавақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. Агар шумо дар 1xbet аккаунт надошта бошед, то ба шумо бахтатон баландӣ кард. Барое ки агар дар вақти регистратсия кардан дар ҷои промокод барсатиҷӣ нависед, дар ҳисоботон ҳатман $100 мегузарад. Ссилкаи Бозӣ дар комментарияи ин видео. оё Реал даҳони ҳамаро маҳкам кард? Мо барои ин нестем. Мо барои иҷрои вазифаҳоямон, ба корҳоямон бовар кардан ва ҳангоми зарурат якҷоя будан. Ин чизест ки мо имрӯз кардем. Мо ба ҳайси даста ба пирӯзӣ ноил шудем ва ман аз бозингарони худ хело фахр мекунам. Вақте ки сухан дар бораи муҳофизат мерафт, мо муқовимат доштем ва бар зидди тиме монанди Барса. Мо фазои озодро пайдо кардем ва дар ниҳоят нуқта дар он аст. Серхио Рамос. Мо медонем ки Серхио кист ва на танҳо ҳамчун як бозингар. Мо ҳамеша мехоҳем ӯро дар дастаи худ бубинем. Ман барои даста шодам. Хело муҳим аст ки вай тавре бозӣ кунад ки имрӯз бозӣ кардааст. Мо 3 хол гирифтем ва хуб аст ки Серхио худро бадҳис накард. Пеналти дар майдон довар аст. Вай барои тамошои эпизод рафт ва пеналтиро таъин кард. Ман ҳеҷ гоҳ доваронро муҳокима намекунам. Онҳо кори душвор доранд ва ман имрӯз ин корро карданӣ нестам. Мо ба пирӯзӣ сазовор будем, зеро бо ҳисоби 3-1 анҷом додем ва метавонистем бештар гол занем. Мо бояд дар бораи ғолибияти арзандаи худ фикр кунем, гуфт Зидан. мо хуб бозӣ кардем ва имконият фароҳам овардем. Мо инчунин дар нимаи дуввум хуб ба назар мерасидем. Дар кардан душвор аст. Мо сазовори мағлубият набудем. Ман баъзе қарорҳои доварро нафаҳмидам. Қарори ӯ ба натиҷаи ниҳоии вохӯрӣ таъсири калон расон. Пеш аз пеналти мо хуб бозӣ доштем. Ин барои ман пеналти нест ва дар охири бозӣ ба довар гуфтам ки умедворам рӯзе онҳо метавонанд ба ман фаҳмонанд ки чӣ тавр вар кор мекунад. Дар давраи аввали ин мавсим вар танҳо бар зидди Барса кор мекард. Ӯ ба бозӣ на аз пеналти бар Месси дар охирӣ бо Севиля, на аз болои кортҳои сурх дар бозӣ бо Хетафе ворид нашудааст. Саволи ман ин аст, чаро вар танҳо бар зидди Барса кор мекунад? Вар метавонад хело муфид бошад, аммо ба шарте ки он дар тамоми фармонҳо яхела татбиқ карда шавад. Ланглет? Ман бо ӯ ҳарф назадам, аммо ин қоидавайронкунӣ аз тарафи Рамос оид ба Ланглет буд. Вай куртаашро дошт, аммо ӯро ба қафо мекашад. Агар шумо футболкаи ӯро бо инро дастгир кунед, пас ӯ бояд ба пеш афтад, на ин ки қафо. Ин қоидавайронкунӣ нест. хуб аст ки футболбозони Мадрид тамоми кори аз дасташон меомадагиро мекунанд, зеро довар лаҳзаро месанҷад. Ин кори ӯст. Вар бояд ончеро ки бояд кард иҷро кунад. онҳо қарор доданд ки ин ҷазо аст. ин лаҳзаи муайянкунандаи бозӣ буд ва дар ниҳоят мо мағлуб шудем, гуфт Куман. дӯстон, махсусан барои подписчикони худ ман дар Телеграм канал кушодам ки дар он ҷо хабарҳои мебароянд ки дар YouTube нест ва шумо метавонед дар он ҷо хабарҳоро бо дигар мухлисони Барселона муҳокима кунед. Ссилкаи канал дар описания. наметавонам гуфта ки кадом даста арзандаи ғолибият буд. чӣ хеле ки шумо дидед дастаи Мадридӣ ғолиб баромад, яъне онҳо арзандаи ин буданд. мо бошад бад бозӣ кардем. мо намехостем дар камно мағлуб шавем, аммо чизе шудагӣ шуд. Вар дар бораи доварон ягон чи ҳарф намезанам. ҳар кас чизеро ки дид хулоса барорад. ман якчанд ҳолатҳоеро дидам ки бояд ба дарвозаи Реал пеналти мемонданд, аммо доварон бисёртар ба маҳорати актёрӣ Рамос бовар карданд дар ҳолати таъин кардани 11 метра, гуфт Месси. ба ҳамин тамом дӯстон, шумо дар бораи кори доварон чӣ фикр доред? оё қоидавайронкунӣ буд ё ин ки не? Ба ман хело муҳим аст фаҳмидан ки шумо дар ин бора чӣ фикр доред. ҳатман дар канал обуна шавед ва дар ҳама ҳолат Барселонаро дӯст доред. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ.